ҳамлаи малах дар тобистони соли 2025 то шаҳри Клоб ва мавзеъҳои дурдасти Ховалин низ расидааст. то соли гузашта ин ҳашароти зараррасонро асосан дар Фархор Данғара дидан мумкин буд. дар раёсати кишоварзии минтақа гуфтанд барои нест кардани он ба кори шабонарӯзӣ гузаштаанд. در شهر کلوب های در ینجاگی بومیدین رئیس شهر کلوب رئیس کشاورزی شبانه رئیس جماعت با قوای اهالی برآمدیم کار کردیم و چی دارد طرزی کار کردن نیست کردن دارد. дар ноҳияҳои Фархор ва Данғара бо малахи марокашӣ мубориза мебаранд. коршиносон сабаби афзоиши малахи марокаширо ворид шудани он аз Афғонистон медонанд. раҳбарони раёсати кишоварзӣ гуфт ки алҳол ба ҳосили деҳқонон осеб нарасидааст, аммо барои нест кардани он даст ба кор шудаанд. ҳамин малахи маҳаллиро хелшавози мо ина мушоҳидаи малахи марокаша омӯхтагӣ медонем дар ки ҷо ҳастах мемона сари вақт коркард мекунем. Анай маҳаллиш ҳамин сол пайдо шудаги хая ки ман 3 сола кор мекунам ҳамин сол дидам ҳамишам хай корбарӣ кестем фавоқати мисол кор кестем бояд ҳамишам ҷои тухмониша аниқ кунем да. ноҳияҳои Балҷувон, Ховалинг ва шаҳри Клоб дар гузашта ори аз малах буданд, аммо имсол кишоварзон дар кишзорҳояшон малах мушоҳида кардаанд. онҳо хавф мебаранд ки фасли гармо заминҳояшон бо ҳамлаи малах рӯбарӯ хоҳад гашт, аммо ин умедро ҳам доранд ки муборизаи феълӣ мумкин пеши роҳи чунин ҳамларо гирад.